Ин машқҳои дастаҷамонаи Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи ғайрикаспӣ дар толури варзиши Таҷмаф шурӯъ гардид. Даста омодагии худро ба чемпионати Осиёӣ дар пеш истода пурзур мекунад. мураббии варзишгарон Толиқ Холназаров ки таҷрибаи бой дар самти омодагии умумии ҷисмониро дорад, машқҳоро дар якҷоягӣ бо тими худ анҷом медиҳад. дар варзиш чӣ гуна варзише бошад, дар ҷои аввал ҳунару малакаву техникаи махсус ҳамун намуди варзиш аст ва дар ҷои дуюм албатта кори дил аст, нафас кашидан ва дар ҷои сеюм кори мушак аст, бақувват шудани мушак ва тобовар шудани мушак. агар ҳамин ду чизи набошад, кори хуби дил ва кори мушак, аз ҳунару малака он қадар фоида намешавад. мисол агар хориҷӣ барояд бо ҳамун техникаи хубу ҳунару малакаи хуб ва мисол варзишгари мо, кадоме ки дилаш хубтар кор мекунад, нафаскашиш хуб аст, тайёрии ҷисмонияш хубтар аст, он бисёртар шанс дорад ки ҷои аввал гирад. ёдрас мешавем ки чанде пеш тими Таҷмаф аз чемпионати ҷаҳон бо 6 медал ба ватан баргашт ва ҳоло варзишгарон барои дигар мусобиқоти муҳими осиёӣ омодагӣ мегиранд. варзишгарон ва мураббиёни онҳо фаъолияти худро барои иҷро кардани нақшаҳои оянда пурзур менамоянд. бо вуҷуди рақобатҳои сангин, ҳайати даста бо иродаи қавӣ ҳадафи асосии худро ки аз ваҳдат, пирӯзиҳо ва эҳтиром ба парчам аст, ба нақша гирифтаанд. барои ҳар як варзишгари Федератсияи Таҷмаф барномаи мушаххас ки аз якчанд марҳила ва ҷузъ муҳим иборат аст таҳия гардидааст. ин барнома инчунин омӯзиши техникӣ, тактикӣ, физикӣ, ҳолати рӯҳии варзишгарон, таъмини онҳо бо сару либос ва лавозимоти варзиширо ки Таҷмаф аллакай бренди худро дар ин самт истеҳсол менамояд, дар бар мегирад ки барои расидан ба натиҷаҳои аъло ва ҳадафҳои оянда кӯмак мекунад. иброз медорад мураббӣ. аз ҳама чизи муҳим хоб аст, хоби кофӣ. бояд ҳадди ақал варзишгар 8 соат хоб равад. баъд ғизо аст, хӯрок хӯрдани дуруст, баъд машқ аст. агар хоби хуб набошаду ғизои хуб набошад, машқ маънӣ надорад. баъд аз ҳамаи ин, вақте ки варзишгар дар сатҳи баланди профессионалӣ қарор дорад, мо бо хӯроки варзишӣ бачаро таъмин мекунем ки машқҳои вазбине ки аз сар мегузаронанд хубтар тоб биёранду тезтар барқарор шаванд. витаминҳо, минералҳо, чизое ки барои варзишгар лозим аст. на допинг дораду на ҳам чизе ки маъмулӣ аст, ки вақте ки варзишгар то ин дараҷаи профессионалӣ кор кард, бе фармакология, бе витамину минералҳо, бе хӯроки махсуси варзишӣ номумкин аст кор кардан. ин ҳама талошу заҳматҳои варзишгарони Федератсияи Таҷмаф ба хотири ишғоли нишонаҳои баланди касбӣ ва варзишӣ мебошанд. Ассаламу алейкум, Таджикистан! Хуш омадед ба олами комбат самбо! Дорогие друзья, сегодня состоятся финалы Кубка Евразии по боевому самбо. Уверен, что таджикские самбисты покажут все свое мастерство и весь свой класс и завоюют лидирующие места. Таджикистан, папеш! солҳои охир давлат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори намудҳои олимпӣ ҳамчунин ба намудҳои ғайриолимпӣ низ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир мекунанд. дар қасри теннис ва маҷмӯи намудҳои варзишҳои обии шаҳри Душанбе мусобиқаи бошгӯҳи байналмилалии самбои размӣ барои дарёфти ҷоми Авроосиё баргузор гардид. дар ин мусобиқа беҳтарин яккарбачиён барои унвони чемпионӣ дар набардҳои санъатҳои низомӣ иштирок карда, аз худ маҳорати баланди техникию тактикӣ дар ҳузури ҳазорон мухлисон нишон доданд. дар вазни то 62 кило Гензигали Қосимхонов аз ҷумҳурии Қазоқистон, устоди варзиш, чемпиони Қазоқистон, муқобили варзишгари тоҷик Берӯз Ҳалимов ворди рақобат шуданд. дар муҳлати ҳамагӣ 15 сония дар раунди якум Берӯз Ҳалимов ҳарифаш Гензигали Қосимхоновро аз ҷумҳурии Қазоқистон ба нокаут фиристода, пеш аз муҳлат пирӯзиро ҷашн гирифт, ки боиси кафгӯии бардавоми мухлисони толор гардида, барандаи ҷоми Авроосиё ва медали тилло оид ба самбои размӣ гардид. боз дар вазни 62 кило Муҳаммад Олимов аз ҷумҳурии Туркменистон, устоди варзиш, чемпиони чандин каратаи Туркменистон ва Мутулло Акобиров аз ҷумҳурии Тоҷикистон ворди рақобат шуданд. ин зӯрозмоӣ пеш аз муҳлат бо силсилазарбаҳои варзишгари тоҷик Муҳаммад
олимовро аз ҷумҳурии туркменистон дар партер ба нокаут фиристода барандаи ҷоми Евроосиё ва медали тиллои ин мусобиқоти бошукӯҳ гардид. Продолжаем и представляем вам супербой профессионалов весовой категории 68 килограммов. дар вазни то 68 кило Аббос Абдуқаҳоров аз ҷумҳурии Ӯзбекистон чемпиони Осиёи марказӣ ва ғолиби як қатор мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ муқобили варзишгари тоҷик Юсуф Бобизода баргузор гардид. Ин вохӯрӣ аз оғоз то анҷом бо бартарии варзишгари тоҷик гузашт, ду маротиба ҳарифашро ҳаво дод, сипас бо усули хафа кардан ҳарифро таслим карда чемпиони мусобиқа гардида бо медали тилло ва дигар тӯҳфаҳо сарфароз гардид. дар вазни то 90 кило Бислан Ҳусейнов аз Русия устоди варзиш барандаи ҷоми Чеченистон чемпиони Қавқози Шимолӣ муқобили Ҳалид Толибзода аз ҷумҳурии Тоҷикистон ғолиби як қатор мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии вордӣ рақобат шуданд. Ҳалид Толибзода аз ҷумҳурии Тоҷикистон размкори тоҷик дар муҳлати беш аз 2 дақиқа аввал ҳарифро ба ду шона ҳаво дода бо силсила зарбаҳо бо ду шона нигоҳ дошта, баъдан ҳарифро бо усули хафа кардан таслим намуда чемпиони мусобиқа гардида хотири ҳазорон мухлисони толоро шод гардонд. дар вазни ҷамъи то 100 кило Раманхон Муҳаммадризо аз ҷумҳурии Исломии Эрон муқобили варзишгари тоҷик Умед Ҳамроев вориди рақобат шуданд. дар ин вохӯрӣ варзишгари эронӣ ғолибият ба даст овард. дар вазни то 68 кило Абдулгадзи Гадзиев аз ҷумҳурии Қирғизистон муқобили варзишгари тоҷик Ҳабибулло Азизов рақобат карданд. дар ин сабқат варзишгари тоҷик Ҳабибулло Азизов аз худ маҳорати баланд нишон дода тавассути озор додани даст ҳарифро таслим намуда ба унвони чемпиони мусобиқа шарафёб гардид. дар кул варзишгарони мунтахаби Тоҷикистон аз 6 вохӯрӣ дар 5 дидор ғалаба карда дар ҳисоби даставӣ бо 5 медали тилло ба ҷои аввал баромаданд.